салом бинандаҳои азизу арҷманд, инак барномаи 90 дақиқа манзури шумо мегардад. ёдовар мешавем ки рӯзи шанбе бозиҳои даври нимниҳоии ҷоми Тоҷикистон баргузор шуданд ва иштирокчиёни бозии ниҳоии ҷоми мамлакат дар мавсими соли 2021 маълум шуд ки ин рақобат рӯзи 9 декабр баргузор хоҳад шуд. хуб, атрофи ду бозии муҳими даври нимниҳоӣ ва ҳамчунин бозиҳое ки рӯзи 5 декабр дар даври 27 чемпионати мамлакат барпо мешаванд, имрӯз дар барномаи 90 дақиқа бо Субҳон Хоҷамов, коршиноси ҳамешагии футбол, меҳмони ҳамешагӣ барномаи мо суҳбате анҷом хоҳем дод. Хуш омадед ба барнома. Ташаккури зиёд. хуб, биёед мутаваҷҷеҳ мешавем ба натиҷаи бозиҳои даври нимниҳоии ҷоми мамлакат ки гуфтем ду бозӣ барпо гашт ва дастаи Равшан дар майдони худ пирӯзӣ ба даст овард бо ҳисоби 2-0 бар Хуҷанд ва Исхата боз ҳам дар майдони худ аз Истиқлол шикаст хурд. ва қариб буд мо ҳангомаро бубинем бо иштироки дастаи Равшан, вале бо сабаби он ки ду гол зиёдтар дар сафар сар дода буданд, онҳо натавонистанд ки ба финали ҷоми Тоҷикистон роҳ ёбанд. хуб, биёед акнун атрофи ҳамин рақобат гуфта мегузарем. Чӣ гуна Равшан дар майдони худ ба дарвозаи дастаи дуюми Тоҷикистон ҳамин ҳоло ду гол зад ва қариб буд ки ҳатто ин дастаро аз идомаи мусобиқа берун кунад. дил худаса ки дар клуб бозӣ мекунад бо тими Равшани клуб, бо онҳо осон намешавад, баро ки Равшани клуб дар майдони худ беҳад бозӣ хуб нишон медиҳад ва мо шоҳиди даври якумам будем ки якумин шикасти Хуҷанд дар мавсими ҳамимсола аз дастаи Равшани клуб буд ва танҳо дастаи Хуҷанд аз ҳисобе ки ба дарвозаи Равшан дар якум бозӣ ки нимниҳоӣ буд 4 тупи беҷавоб зада буд. Ба ҳамин хотир камтарак бартарӣ дошт. Ба ҳамин нигоҳ накарда дастаи Равшани клуб сарҷам шуданд ва як бозии хуб нишон доданд ки натиҷаро яъне ба ҳисоби 2-0 яъне мағлуб карданд. лекин ин фурсат надод ки онҳо ба қисми ниҳоӣ яъне ба финал бароянд. Гарчанд онҳо дар майдони худ дар назди мухлисони худ бозӣ хуб нишон доданд. хуб, умуман Равшан мо медонем ки аз лигаи якум ба лигаи олӣ омад. ҳамин ҳоло шумо ҳамчун коршиноси футбол баромади дастаро ҳам дар ҷоми Тоҷикистон ва ҳам дар чемпионати мамлакат қаноатбахш метавонед арзёбӣ карда ё на? Он ҳаяте ки дорад. айни ҳол ҳаяте ки Равшани клуб дорад, ман фикр дорам ки ҳамимсолае ки онҳо баромад карданд қаноатбахш ҳисоб карда шуданаш мумкин аст. ба кадом хотир? Ба хотире ки агар мо аҳамият диҳем, як бор дига агар ба даврои пешина қаблӣ агар нигоҳ кунем ки онҳо чӣ проблемаҳои дохилӣ доштанд, чӣ аз тарафи сармураббӣ, пас аз сармураббӣ дар тим иҷрокунандаи вазифа буданд, то як чанд муддат сармураббӣ надоштанд, пас аз он боз сармураббӣ даъват карданд. Ба ҳамин нигоҳ накарда тим яъне мавқеи худро дар лигаи олӣ нигоҳ дошт ва то нимниҳоии ҷоми Тоҷикистон мубориза бурд. хуб, Хуҷанд дар бозиҳои хонагии худ ҳамеша ҳарифонро саркӯб мекунад, аммо дар бозиҳои сафарӣ чандон натиҷаи хуб ҳам ба даст оварда наметавонад, гӯем хато намекунем. дар қабл аз бозии ҳассоси уман мавсими имсола муқобили клуби марказии вардиш Артиш, хуб, ин чӣ гуна бозие буд? оё ба назари шумо Хуҷанд дар муқобили клуби марказӣ акнун баъд аз ин бохт метавонад бозии арзанда нишон дода? дар ин ҷо як чизи дигаро фаромӯш кардан лозим нест, ба хотире ки дар назди онҳо дар аввали мавсим мақсад гузошта мешавад. яъне мақсади онҳо яъне дуюм ҷо дар чемпионати Тоҷикистон ва то финал роҳ ёфтани дастаи Хуҷанд. онҳо ба ҳамин мақсад гӯем ки расиданд айни ҳол ва мақсадҳое ки дар назди онҳо гузошта буд, онҳо иҷро карданд. нақшае ки ба онҳо дода буд, ин нақшаро онҳо иҷро карданд ва як қадами дига мондааст ки онҳо бояд аз ҳамон натиҷа, яъне натиҷаи болотарро ба даст оранд, ин дар ҷоми Тоҷикистон ғалаба кунанд. ва ман фикр дорам ки мураббӣ, сармураббиён ва кулли роҳбарияти даста дар бораи ҳамин фикр доранд ва
муқобили дастаи клуби марказии варзиши артиш ки дар охирон бозӣ яъне охирон давр онҳо бозӣ мекунанд, ман фикр дорам ки дилхоҳ мураббиам ки бошад, дилхоҳ мураббӣ ки онҳо мақсади аввалинро финали ҷомро дар назар доранд. баъд аз 4 рӯз ҷом баргузор мешавад. Дуруст, ва мо ҳаятро бояд пурра нигоҳ дорем. яъне шумо дар назар доред ки осеб мегиранд бозигарон? метавонанд осеб бигиранд, метавонанд яъне кортҳои сурхи нодаркориро гиранд, барои ин ки барои клуби марказии варзиши артиш ин бозӣ ҳалкунанда аст ва онҳо тамоми кӯшишу талошҳоро ба ҳамин бозӣ равона мекунанд ва дар бозӣ ҳар гуна кор ёки тағйир ёфтанаш мумкин аст. ба ҳамин хотир ман фикр дорам ки онҳо эҳтиёткорона бозӣ мекунанд ва мумкин ки онҳо аз ҳайати захиравӣ ба бачаҳо имконият медиҳанд ки онҳо ба онҳо фурсат медиҳанд, имконият медиҳанд ки онҳо худашонро дар ҳамин бозиҳо санҷанд. яъне метавонанд мураббӣ ҳам ин бозингаронро санҷад ба хотире ки оянда ба онҳо такя карда мешавад ё на. хуб, ба назари шумо ҳоло Хуҷанд арзанда баромад ба финали ҷоми Тоҷикистон баъд аз ҳисоби умумӣ 4-2? дар ин ҷо мақсад як чиз аст, ба финал баромадан аст. чӣ хел мебарои ду бозиро ба мусовӣ анҷом медиҳӣ ёки агар бозиро ғалаба мекунӣ дуюмашро бохт мекунӣ, инро дар ин ҷо аз ту пурсон намешаванд. як чиз аст, вазифаи ту ба финал баромадан аст ва онҳо аз удаи ин вазифа баромаданд. хуб, дар умум гуфта мешавад ки умуман дастае ки дар финал ғалаба мекунад, агар рохатҳои мусобиқаи қораиро ба даст наварда бошад, онҳо ҳатман метавонанд бо ин васила ба масалан ҷоми конфедератсияи футболи осиё рохат гиранд. Масалан ҳоло Истиқлол аллакай чемпиони мавсими имсола шуд, онҳо аниқ аст ки дар соли 2021 дар марҳилаи гурӯҳи Лигаи чемпионҳо бозӣ мекунанд. аниқ аст ки Хуҷанд ҳам зинаи дуюмро ишғол кард, онҳо ҳам дар ҷоми конфедератсияи футболи осиё бозӣ мекунанд ва ҷом ба он дастае мешавад ки онҳо талош мекунанд муваффақ шаванд. хуб, ба назари шумо чаро дигар дастаҳо талош намекунанд ки ҳамин ҷомро ба даст оваранд? Масалан Равшан талош кард, дар майдони худ бо ҳисоби 2-0 шикаст дод Хуҷандро, аммо гол нарасид барои онҳо рохат гирифтан ба финал. дуруст, дигар дастаҳо ҳам мехоҳанд муборизаро баранд, лекин дар назди онҳо ҳамун дастҳое ки дар аввали яъни давр ёки дар якчорфинал ба онҳо дастҳои пурқувваттар яъне вомехӯранд, яъне Истиқлол ёки Хуҷанд. ба ҳамин хотир онҳо шикаст мехӯранд ва ман фикр дорам ки Хуҷанд мехоҳад ки ҷомро ба даст орад, ба хотире ки дорандаи ҷом ба дигар гурӯҳ меравад, яъне ба гурӯҳи дорандаҳои ҷом. ба ҳамин хотир дар он гурӯҳ яъне на он қадар дастҳои пурқувваттар нисбатан яъне метавонад дар он ҷо қуввозмоӣ кунад. агар мо аҳамият дода бошем, вақте ки дорандаи ҷом Равшани Куло буд, дар ҷоми конфедератсияи Осиё дар дигар гурӯҳ буд. дар он гурӯҳ на он қадар дастҳои пурқувваттар буд ва метавонист ки дар он ҷо аз ҳамин гурӯҳ рохат бо плей-офф гирад. ман фикр дорам ки ин ҳам барои дастаи Хуҷанд дарс шуда буд ва тамоми кӯшишҳоро онҳо равона мекунанд ки дар финали ҷом ғалабаро ба даст оранд. бале. хуб, ҳамкорони мо аз ҳамин бозӣ якчанд мусоҳиба ҳам анҷом доданд. ҳоло гӯш мекунем ва баъдан боз дар мавриди бозии дигари даври нимниҳоӣ сухан мекунем. албатта бозии имрӯза хеле мушкилӣ гузашт ва дастаи Хуҷанд ҳам яке аз беҳтарин дастаҳои Лигаи Олӣ мебошад. ва сабабе ки дар бозии якум мо бо ҳисоби калон яъне 4-0 мағлуб шудем, дар ин бозӣ кӯшиш кардем, аммо ду гол дигар нарасид ба мо ки ба финали ҷоми Тоҷикистон бароем. аз бозӣ кӯшиш мекунем ки бозии охирон бо дастаи Эсхат аст, боз аз ин ҳам бозии хеле хуб нишон дем. раҳмат ба мухлисон ки моро хеле хуб дастгирӣ карданд дар ин бозӣ ва ман беҳтарин бозингари ҳамин бозӣ шудам ва ман аз Федератсияи футболи Тоҷикистон миннатдории худро баён мекунам ки дар ҳамин бозӣ ман беҳтарин бозингар шудам ва бо ҷоизаи Федератсияи футболи Тоҷикистон қадрдонӣ шудам.
дар бораи бозӣ чӣ гуфтанем? Аввалан мехоҳам ҳамаи мухлисони дастаи хуҷандро, роҳбарияти дастаи хуҷандро табрик кунам ба бозии ки даста роҳат гирифт бо финали ҷоми Тоҷикистон. Ва дар бораи бозӣ чӣ гуфтанем? Ба фикри ман бозӣ хеле хуб гузашт, лекин барои мо хеле мушкил буд, сабабе ки ба фикри ман дастаи Равшани Кулоб бисёртар мехост ки ғалаба кунад. Баъди якум бозӣ ки дар майдони худ бо ҳисоби 4-0 ғалаба кардем, мумкин бозингарои мо камтар ором шудан, намедонам аз сабаби чӣ. Мо ба бачаҳо дигар чизоро фаҳмонда будем ва мехостем дар майдон чиз кунанд, лекин он бозӣ он равиши нагирифт, чизе ки мо мехостем, чизе ки мо ба бозингаро расондем. Чунки такрор мекунам, дастаи Равшани Кулоб мехост дар ҳамин бозӣ ғалаба кард. Ба ин нигоҳ накарда мо роҳат гирифтем ба бозии финалӣ. пеш аз ҳама тамоми мухлисони дастаи Равшанро табрик мекунем ба ин ғалаба. Баъдан мо ба ҳама маълум аст ки бозии якуми мо дар сафар 4-0 ба фоидаи дастаи Хуҷанд анҷом ёфта буд. Ба ҳама ин нигоҳ накарда бозингарони дастаи Равшани Кулоб хеле хуб дар майдон навамоӣ карданд, ғалаба ба даст оварданд, 2-0 дастаи Хуҷандро шикаст доданд. ва мо дар мусобиқоти имсолаи ҷумҳурии Тоҷикистон миннатдорем ай мухлисон, ай бозингарон ва мо миннатдории худамонро ба сарпарастони дастаи Равшан мерасонем ки тӯли як сол ин дастаи Равшани Кулобро хеле хуб дастгирӣ карданд ва мо мухлисон розием аз бозии дастаи Равшан ки дастаи Равшан 4 сол буд дар лигаи якум бозӣ мекард. соли якум аст ки дар лигаи олӣ баромад мекунанд. ин бозии дастаи Равшан барои мухлисон маъқул аст. мо дар лигаи олӣ боварӣ дорем ки соли оянда дастаи Равшани Кулоб хеле хуб ҳунарнамоӣ мекунад, ҷойҳои намоёнро ишғол мекунад. идомаи барномаи 90 дақиқа аст ва мо атрофи дидори аввал миёни дастаи Равшан ва Хуҷанд гуфта гузаштем. Акнун мегзарем ба бозии дигари даври нимниҳоӣ миёни дастаҳои Эсхата ва Истиқлол ки шогирдони Виталий Левченко боз ҳам бо ҳисоби 3-0 ғалаба карданд. Хуб, ин аллакай панҷумин бозӣ бо иштироки дастаҳои Истиқлол ва Эсхата буд дар мавсими имсола ва дар ҳар 5 бозӣ Истиқлол тавонист натиҷаи хуб ба даст оварда. Хуб, ман гумон мекардам ки баъд аз бозӣ ки дар душанбе баргузор шуд ва бо ҳисоби 4-3 Истиқлол ғалаба кард, Эсхата дар майдони худ метавонад як вокуниш нишон дода, аммо ин тавр нашуд. дар ҳақиқат моро дар ҳамин фикр будем, леки агар мо бо ҳайатҳои даста агар нигоҳ кунем, дар ин ҷо дастаи Истиқлол ба ҳайати асосӣ ба майдон баромад. яъне медонистанд ки онҳо ки дар сафар бо дастаи Эсхата бозӣ кардан душвортар аст, онҳо хоҳем нахоҳем дар майдони худ бозӣ мекунанд ва онҳо барои онҳо як туп лозим буд, ба як туп фарқияти як туп ғалаба кардан ва бо рохатро ба яъне финали ҷом гирифтан. ва дар ин ҷо яъне сармураббии даста фикр дорам ки тавонист ки ба бозингаро расонанд ки ин бозии муҳим аст ва як қадам то финал аст ва бозиро бо ғалаба яъне анҷом додан лозим аст ки ба як рӯҳияти боло, рӯҳияти баланд ба финал роҳ ёбем. ва онҳо аз ин удаҳи кор баромаданд ва ғалабаро ба даст оварданд. дар умум шумо баромади Эсхатаро ҳамин ҳоло чӣ гуна шаҳр медиҳед, ҳам дар чемпионат, ҳам дар ҷом? барои соли аввал баромади дастаи Эсхата гӯям ки хуб буд дар аввал. дар даври якним давре ки онҳо баромад карданд, дар як сатҳи боло гӯем, дар як сатҳи зарурӣ. онҳо агар хато накунам дар ҷои сеюм ҳам як вақт қарор доштанд ва ҳама фикр мекард ки онҳо мубориза барои медалҳо мебаранд ва мутаассифона пас аз тарк кардани як-ду бозингари калидии даста ба мушкилиҳо дучор шуд ва боварӣ аз худ дур шуд ва ба мағлубиятҳо дучор шуданро сар карданд. ва мо шоҳиди ҳамин ҳастем ки дар даврои охири даврҳо онҳо яъне ғалабаро ба даст намеоранд.
гарчанд ки бозӣ хуб нишон медиҳанд, яъне чизе ки намерасад бале ва боз ба ҳамин бармегардем ки ҳамун бозингарони калидӣ намерасад Бале, дар бале. даста ки яъне ҳамун голи заруриро ҳамун холи заруриро ба даста оранд. бале хуб истиқлол умуман дар мавсимҳои охир дар чемпионати мамлакат қариб ки он қадар ҳарифони арзанда надорад, бояд иқрор шавем. Шумо чӣ гуна шонси ин дастаро мебинед дар муқобили тими Хуҷанд? бозии финалӣ бозии дигар мешавад, барои он ки бо агар дар шаҳри Хуҷанд мешавад, дар назди мухлисони Бале. Хуҷанд мешавад ва бозии финалӣ мешавад, Бале. барои он ки Хуҷандам дастаашон нисбатан ба дастаи Истиқлол агар гӯям ки нисбатан каму беш фарқкунанда бошад, лекин дар финал онҳо гӯям ки дар як сатҳ қарор доранд Бале. ва ин аз як бозӣ вобастагӣ дорад ва ман фикр дорам ки дар ин ҷо яъне як пешгӯӣ кардан душвор мешавад ва ки ғалаба мекунад ягон кас гуфта наметавонад. Аз рӯи ҳаят Истиқлол бартарӣ дорад нисбат ба Хуҷанд. Каму беш, лекин Хуҷанд дар майдони худ Бале. бозӣ дорад, дар назди мухлисони худ. Ман фикр дорам ки дар ин бозӣ мухлисон ба майдон меоянд ва як фазои дар ҳақиқат финалӣ мешавад ва дар ҳақиқат мо барои ҳарду ин даста дар финал фақат барор мехоҳем. Хуб ба назари шумо майдон таъсир намерасонад, ҳолати худи майдон? мумкин ки расонад, лекин ҳарду тим дар як майдон бозӣ мекунад ва ман фикр дорам ки дар инҷо на он қадар ин рол бозӣ мекунад. Дар майнаи сари футболисто ҷой шудааст ки мо ба финал мебароем ва чизе ки набошад мо бояд ҷомро ба даст орем ва ба фикр дорам ки як бозии ҷолибу диданӣ пуршиддат мегузорад. Хуб дар умум бозие мешавад ки миёни ду мураббиён ҳаст, ду мураббиёне ки қаблан дар тими миллӣ якҷоя бозӣ мекарданд, Виталий Левченко ва Рустам Хуҷаев. Хуб хусусияти кори ин мураббиёнро шумо чӣ гуна баҳо медиҳед? Виталий Левченко чӣ гуна мураббӣ аст ва Рустам Хуҷаев? Виталий Левченко яъне фикри ақидаи худ дорад, яъне Рустам Хуҷаев ҳам низ ҳамин тавр ва онҳо якдигарро нағз медонанд, чӣ бартарии дастаро, чӣ камбудии дастаро. Ман фикр дорам ки онҳо ҳаминро хушрӯ таҳлил мекунанд ва як тактикае ки интихоб мекунанд, яъне чӣ тактикае ки интихоб накунанд, мақсад бояд ҳамун натиҷаро ба даст оранд. Хуб бисёриҳо мегӯянд ки Левченко мураббии дифоъкор аст, бештар ҳамон хати дифоъро мисли футболи италиявӣ меписандад. Хуб Рустам Хуҷаев чӣ? На фақат Виталий Левченко яъне дифоъгариро дӯст медорад, гарчанде ки ӯ дифоъгар буд дар вақташ. Мумкин ки дифоъгариро дӯст дорад, лекин мо дар чемпионати Тоҷикистон мо нигоҳ мекунем ки онҳо дар ҳуҷумам бисёр вақтро сарф мекунанд. Рустам Хуҷаев низ ҳамин тавр аст, ӯ ҳам дар ҳуҷум бозӣ мекунад, ҳам дар ниммуҳофизат ва дар хати дифоъ ҳам аҳамият калон медиҳад ва ман фикр дорам ки онҳо Рустам Хуҷаев эҳтиёткор бозӣ мекунад ва ҳариф яъне ҳамлагарони Истиқлол беҳад яъне чӣ хел гӯям онҳо суръаташон баланд аст ва ин чизро ҳам ӯ ба назар мегирад ва ба онҳо ман фикр дорам ки он ҷойҳои холиро яъне имконият намедиҳанд ки ҷойҳо холӣ монанд ва мен фикр дорам ки бозӣ беҳад хуб мегузорад. Хуб мо ҳам итминон дорем ки финали ҷоми Тоҷикистон ҳамон анҷоми мавсими имсола бошад, бо як шукӯҳу шомати хосам баргузор шавад. Фикр мекунам барои мухлисон ва ҳаводорини футбол ки ба варзишгоҳ меоянд ва аз оинаи нилгон бозиро тамошо мекунанд бисёр хуб хоҳад буд. Ва ёдовар мешавем ки бозии финалӣ рӯзи 9 декабр дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд барпо мешавад бо иштироки Истиқлол ва Хуҷанд. Хуб дар поёни рақобати дастаҳои Исхата ва Истиқлол мураббиён ҳам андешаи худро баён карда буданд. Биёед гӯш меандозем ба андешаи Ҳамид Каримов ва ҳамчунин мураббии дастаи Истиқлол Анвар Норқулов. Ну, во-первых, хочу поздравить команду Истиқлол с заслуженной победой, с выходом в финал, пожелать им в финале удачи. Ну, сегодня была очень зрелищная, очень хорошая игра. Действительно была кубковая игра. Но нам еще
рано с Истекловым бороться, вот, поэтому они заслуженно победили. Ну, как мы предполагали, игра сложилась такая, получилась сложная. Но ребята за счет желания и мастерства еще раз показали, доказали, кто есть сейчас на самом деле, кто готов. И у нас, у команды Стеклов всегда стоят максимальные задачи. Вот, хочу всех от имени команды и от имени ребят поздравить наших болельщиков, что мы вышли в полуфинал. Не в полуфинал, в финал. И постараемся добыть кубок. خب بیننده عزیز ارجمند گفتیم که بازی فینالی روز 9 دکامبر برپا می شود و در پایان برنامه هم ما اندکی راجع به بازی هایی که روز 5 دکامبر برگزار می شوند یعنی آخرین رقابت ها در لیگ اولی هم گفته میگذاریم و بیاید سر اول با جدول چمپیونات مملکت متوجه شویم که وضع دسته ها چگونه است و کدام جای جدول چمپیونات بسیار حساس است. خب پیش از همه برای زینه سیوم دو دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش و استرافشان مبارزه میبرند که بازی آخر با اشتراک این دسته ها من فکر میکنم حساس است و برابر با فینال می باشد. کلوب مرکزی ورزش ارتش در میدان خود با خوجند و دوشنبه در سفر استرافشان در سفر با دوشنبه بازی میکند. خب حالا اطراف همین بازی ها گفتم میگذاریم و حتی ما نمیدونیم که روشن یا اسخات هم در لیگ اولی میمونند یا نه چون که بازی های آخر هم حل کننده هستند. بله شما یک بار دیگه اگر با شمار غلبه ها اهمیت دهید در کدام وای است وقتی که خال ها برابر میشن یکم درجه پیروزی هایی که دست ها با دست آوردند و روشن در اینجا کم است. بله با همین خاطر با روشن یک خال گران‌نظیر ارزش است. برای همین قدر آنها در همین بازی نباید به بغض دچار شوند که در حالتی که فایزکان با کوکتوش اگر غلبه کردن میتواند که روشن اسخات نه اسخات اگر یعنی بازی رو اگر غلبه کند بله غلبه کرد در اینجا فایزکان کوکتوش هم نیز غلبه کند با دسته روشن خیلی دشوار میشه برای اینکه آنها از حساب شماره غلبه ها یعنی کمتر است. آنها 8 تا میکنند دسته اسخات 9 تا میکنند. بله درست و در اینجا در جوگیرشوی دسته ها در جدول تغییر مییابد. به همین خاطر من فکر دارم که بازی روشن اسخات هم یک بازی جالب میشود و فایزکند هم کوکتوش هم یعنی تمام کوشش های خود را به همین روانه میکنند گرچند که با کوکتوش آسان نمیشود که آنها قهرمانی تاجیکستان را در میدان خود قبول میکنند و دسته فایزکند نیز با دسته در خطلان بازی میکنند. با دسته خطلان بازی میکنند. من فکر دارم که خطلان هم یکی از دستای پرقوت به حساب میرود و چندین بازی ما دیدیم شاهد بودیم که خطلان یعنی یکی از دستای پرقوت به حساب میرود. امسال در همین سالی که امسال آنها بازی کردند من فکر دارم که خطلان با بغض نباید دچار شود. درست است و بیاید متوجه میشیم با بازی هایی که در دور اخیر صورت میگیرند اسخات با روشن کلوب مرکزی ورزش ارتش با خوجند دوشنبه با استرافشان فایزکند با خطلان کوکتوش با استقلال. خب اطراف بازی کلوب مرکزی ورزش ارتش و خوجند گفته میگذاریم. خب اینجا گفته میشود که چند تن از بازیگران اساسی تیم ارتش در این رقابت اشتراک نمی کنند و البته این خبرها هستند مخصوصا گفته میشود در مورد فتلوف و باز چند نفر دیگر ادریس امینو و چند نفر دیگر. با اندیشه شما نبودن همین بازیگران در بازی با خوجند ما از این چیز خبر ندارم از حساب چی اونها در میدان یعنی حالا خبرها است که فتلوف مرتبه 4 یا 5 کارت زرد گرفته است و در این بازی اشتراک از این چیز ما خبر نداریم برای اینکه خیلی اگر با سخنرانی سرمربی کلوب مرکزی ورزش ارتش اگر ما گوش اندازیم او در هر یک سخنرانیش میگوید و تاکید میکنه که در ذخیره ما هم بازیگران خوب قرار دارند و آنها میتونن آنها رو عوض کنند و من فکر دارم که از یک دو نفر در اینجا یگان تغییرات وای نمی شود دیگرگونی نمی شود و بازی خوب نشون میدهد. در اینجا اگر یک بار نگاه کنید همه بازی حل کننده است و بازی مرکزی است.
барои ҳамаи ин дастаҳо хол дар кор аст. Бале. Агар ба ин тараф нигоҳ кунем, аз тарафи дасти чап, ба онҳо дар ҳақиқат холҳои зарурӣ лозим аст. Бале. Ва мо шоҳиди рӯзи панҷум бозиҳои ҷолиб дидани ҳастем. خب از مخلصان هم دعوت به عمل میاریم که همه بازی ها نمیشود که توسط شبکه‌های ورزشی منظوری بیننده ها کرده و ما البته امکان داریم که شاید دو بازیش را توسط شبکه‌های فوتبال و ورزش مستقیما منظوری بیننده ها کنیم و از مخلصان هم دعوت میکنیم که به ورزشگاه آیند و بازی های آخری موسم امسال را از نزدیک ببینند، دسته های خود را ترغیب کنند. خب برنامه 90 دقیقه در همین جا به پایان میرسد. از سبحان خوجامov برای اشتراکشون در این برنامه اظهار سپاس میکنیم و بعد از بازی های آخری دوره چمپیوناتی مملکت باز هم سری این میز گرد میآییم و اطراف این رقابت های حساس حرف خواهیم زد. بیننده عزیز در همین جا برنامه را به پایان میرسانیم. تا نشریات دیگر صحتمند و پیروز باشید.